Я борай, ду борай, се борай, безор шудум ай ту. Ман аниқ ай ту ҷудо мешам. Фаҳмидӣ? Ту чӣ қадр зурӣ кардастӣ? Ҷудо мешӣ, ман ай ту ҷудо мешам. Айси биё кани зурӣ, айси биё. Оли бес, ауси бес. Ту чӣ айҷа зурӣ кардастӣ? Айни занакҳои ҳамсоя ибрат бигирӣ, чо мекунам? Рафтору, гуфтору, пиндору, ҳурмат, иззат. Шумо ду занакҳо ҳаст ҳам хеле. Шумо занакҳо маст шудагед. Як бор биред кор кунед, меҳнат кунед, пул биёред, хонаро таъмин кунед, баъд ба қадри шавҳар мефаҳмед. Шумо мардакҳо паст шудагем агане. Шумо баланд шудагед. Хуб шудагем. Ман хотири ҳамин кӯдакҳо истодагӣ будам. Агар не ку ман як рӯз кати зиндагӣ намекунам, фаҳмидӣ? Аниқ охия? Аниқ. Аниқ. Аниқ ҷудо. Ба аризаи шикоятит ку? Навистагим, занг задагим, ҳози меоям. Меоям? Меоям. Кошке ку биёя, кошке ку. Мо орзуи дерини ма амалӣ мешавад. Орзуи дерини. Оли мебинем бо чӣ хел ба қадр мерасӣ, оли бестакорӣ. Чӣ хеле ки шумо мерасед, ана мардакҳо ҳам анам хел ба қадри шумо мерасанд. Оли бес? Оли бе? Оли одумаш қити боз. Оли оли бе, оли бе кадам миги оли. Мебинем. Оли мебинем. Сарма хурд еми хур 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 айси биё. Айси биё зури ку. Марди, марди, ози бе? Ку биё айси? Метарсам зури мекунам. Метарса, метарса. Бесто стахта қайда. Эстодигиём. Апа, безор кардем шумо, хел мо ҳар рӯз бирем хонаи шумо. Шикоят ки кардем, бин шикоят ӯ аризаи нависагитона бибинен. Уҷа ҳар рӯз моро гаранг мекунанд охи. Ай тарафи суд. Чӣ хеле шумо соз яка тинҷи? На, шумо наз яка. Ай мешава соз. Намерин шумо аризатона нависен. Инаи мегум биё бирем намерава. Чӣ ба намерин шумо? Бовар ка аки судя, ман безор шудам ай зиндагӣ. Рӯзи дуроз, шуби дуроз, ҷанг, ҷанг, вақт. Салому вайрон шудай. Мо ҷудо мешем. Суд ма кай судя нест, моро ҳам суд равон кардан. Иҷрочии суду ма. Бароям шумо гаранг кишидед. Ҳай, акай иҷрочии суд бахшиш. Ман бовар ки манам бифаҳмед охи. Хай хотири кӯдакотон надидед, хотири ҳеч чиз надидистед шумо. Ҳама аризаи шикоятро ки нависед, барои шавҳартон нависед, на мисол ҷудо мешед. Шумо ҳам барои оилатон. Ҳама ки нависед, биед риоя кунед қонуна. Мо бигирем, хулоса бурем, ку чӣ мекунед, чӣ мешед, зиндагӣ мекунед, намекунед, бурорем то биред, айпай коротон шед. Хонатонро тақсим кунем, мисол фарзандатонро тақсим кунем, мулкиятонро тақсим кунем, тамом бирем, мо местем ҳам гаранг. Ҳар рӯз барои ҳамин шумо мо меем. Якам бор дидам хеле шармандаe, тавба кардам. Не, не, ҷудо мешам, намекунам зиндагӣ. Зиндагӣ намекунам. Шумо тамом дигар фикротонро кардем. Дар ҳақиқат ҷудо мешем. Ҷудо мешем. 2 сол чид ман ҳамин фикрма кардам. Шумо ҳам янгохи, хай тамом тақсимоти молда мегзарем. Гӯш кунем. Хай хона дорем. Дорем. Хона дорем. Мошин ҳам дорем. Я мошин дорем, клета. Хай мошин дорем. Ана бо чи телевизор дорем. Дорем. Бо чи дорем? Хай кӯдакҳо хай ҳастанд ҷанасига ки соҳиби 4 фарзанд. Фарзандо ҳастанд. Ана холодильник, стиральная машина, кондиционер, ҳамаш ҳаст. Телевизор, DVD, CD, ҳамаш. Тамоми рӯзғори хона ҳаст. Ҳаст. Хай тақсим мекунем. Ана гӯш ка, хонаи шумо, понаи шумо. Фаҳмидед, на? Мошинаи шумо, пошинаи шумо. Фаҳмидед? Ана телевизор ай шумо, телевизор ай шумо. Фаҳмидед? Кондиционер ай шумо, пандиционер ай шумо. Фаҳмидед охи, курпачо ай худат, пурпачо ай худат. Қолину паласо ай шумо, толину қаласо ай шумо. Мешавад? Фарзандо ба де фарзандо ҳамада чиз дар ҳаёт ҳамин фарзанд дар курай. 4 та, я? 4 та, 4 та. Неки 4 та бемудар намешаванд охи. Хай майли, тақсимиш мекунем. Фарзандо ай шумо, фарзандо ай ё. Ҳамаро тақсимот кардем. Дига ягон эътироз нест, савол нест? Я савол дорам, рафиқ судья. Тез тез кун. Ман ҳамин шуморо нафаҳмидам. Чӣ ман нафаҳмидӣ? Ҳамин шумо судьяен ё ки пудия? Охи куҷо менӯшӣ ту? Куҷо менӯшӣ? Ҳамин суден арақ менӯша? Чӣ менӯшӣ? Охе ту ова бинӯшӣ ту маст мешавӣ. Бини раби дар кадом унитаз партофтан дарам хел кадай рафтай. Ира би. Хок, хок, қоқовиз. Хок рост мегӯям. Тамом, тамом. Кира бурда? Нӯшон. Бача, компютер мара ки расида? Ҳай. Нарасен охи ҳамин чиз як каса намефаҳмӣ, нарасен. Куҷо ира бу кандия разет пазет каша. Ҳей! Ҳа. Ира би. Хафан духтаги мегӯ дар хона ҳайкал мондаги нигоҳ кун. Бигарден. Бигарден таъриф карда, ханда карда. Хафаш даи нарафта қадимо. Туй нарафтӣ? Туй нарафтӣ, туй зур шид. Рақс соҳиби хона омада буд. Пули иҷораро кӣ метиҳам? Пули иҷораро? Духтарако метиҳанд. Духтарако ота очашонда занг мезананд. Як гиря мекунанд, шайтони пайтони рӯй мекунанд духтарако. Я моҳ дига шумо акрами гиру чарх кунед дар берун хона кунед. Не, ҳар моҳ пули квартира мо битем, шумо наметем. Ҳамин шиори мо чӣ буд, а? Шиори мо. Чӣ? Шиори мо чӣ буд? Шиори мо? Нигоҳ кун мега шиори мо. Шиори мо фақат медонӣ чӣ буд? Ҳамин ку ки ҷойда туяй маракай хӯрдан, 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 боя борига хӯрдан. Рост мегӯ, мо студентем ку, бояд бихӯрем шукронаи дани мардам. Ту чӣ ба нарафтӣ? Чӣ ба нарафтӣ ту? Ман беномус нестам ки бирам. Кӣ мегаӣ? Ба чӣ мо беномус будем ки туй рафтем? Беномус будем ки рафтем? Ман барои се калима гап нарафтам. Се калима гап? Дарси забони модарӣ да гузашт ку? Ака чӣ буда ӯ се калима гап? Чӣ буда? Мара фарёд накардам. Э мардаки бекорхуҷа, ҳамин қагаштан ара ягон ҷо кор биё кор кун. Э рӯзи дуроз худат хоб дар таги телевизор ака бо ҷору багиса ба сари ман омадай. Ба сари ман омада? Бира, бира, бира ягон ҷо кор биё. Куҷо барам? Бира ягон ҷо кор биё кор бикун, бира. Кор биё кор бикун. Нашид, безор шем хати занак. Зиндагӣ намекунем дигар. Меброем мерем, ё ӯ меброем мерем, ё ман мебром мерам. Э, ассалому алайкум. Нағзи ҳамсоя, коро нағзай. Э, сози тинҷи саломатиёт хубай. Раҳмат, шумо нағзен? Чӣ гап ай, ай поё навардошт боло биромадаӣ? Мегум, тинҷи ай. Мегум, иха ғирғир дорӣ аз зиндагӣ норизои тинҷи ай. Тинҷи, чинҷи, янга қад ҳар рӯз ҷанҷол, шаб шаб, рӯзи рӯз, вақт вақт вақт. Ӯ мегӯяд ту бибро, ман мегӯм ту бибро. Меброем мерем, намешавад дигар. Ҷудо мешем, ҷудо мешем. Ҳамсоя саресома нашав. Чӣ саресома? Сабр кардан дар ку. Э, ай сабр кардара ку, косаи сабр лабрез шид мегзара. Хай бо ту бо таҷриба дорӣ дар зиндагӣ, хай на чӣ кор кунем мо? Ҳамсоям, ҳамин вақте ки мо хати ангар ҷанг мешем, ҳамин дивиди карим боло мерум. То қарш пас шиданам. Хай ту зинапоя лесица меои медаи меброӣ. Ман киҷо бо зинапоя лесица мекунам медао мебром. О зинапоя инҷа чӣ дахл дора? Одам вақте ки тарсӣ, я вақт нигоҳ мекунам, бе зинапоям дар боло аст. Баъд ин худат қатъи янга хеле зиндагӣ мекунӣ. Ман 12 сол шид ки дар болои бом зиндагӣ дорам. Э мардак, уна уҷое ки диромадем ку 300 парк навистагӣ буд, дуриш ҳайвонои хушрӯ, дуриш хушрӯ да э мардак. Амҷа форидаг ма мардак. Куҷо 300 парк навистагӣ буд? Охина диромадем ку. Ҳайвон гуфтӣ, ҳа? Э, ӯ 300 парк нестай. Ӯ зоопарк навистагӣ. Мардак, ман 300 парк хондам бо рай ҷо. Э, бо нарои ҳамсоя да заракода дахл кунӣ ки маро 300 парк гуфтак. Ресторан чӣ дидиш? Ресторан, ҳа? Авқотош да гап нест. Дар 10 соли, ҳа? Зиндагӣ буд. Ресторан ҳам. Бор мара мардак ресторан овард. Авқотош аби ҳамин тамам та авқот кунӣ. Мем беш чок. Дили фрукта. Ака устай ко хили мудай кадеси ака. Имон дар болои мо занем хайрат зани худам буда э? Ай. Вале бегона меша дилш гармона мехӯрд. Баъдам хел мекунем намешинанд одамо. Баъд таксиҳо да мешинанд. Ина биги ҷора бизан. Дидӣ кӯдакҳоро меовардем иши. Мебурдем боғ дақиқа. Ой мекарданд. Ҳамун овардагӣ мо соз шид. Киштида мешиштани сусу мерафтанд. Чӣ ба наовардаги соз шид? Ҳар думо тоқа омадем ак сайргашт мардак. Э ака аз бароси савоб созай кун. Ака устохи дили ман шурӯъ деста ё дили ту шурӯъ деста чӣ хеле так, а? Мардак дили чӯ деста? Мебахшед, мебахшед. Заҳри тана мошидан хӯрдагӣ. Оҳ мардак, ой мардак, нафар қои бо. Ака, истохи. Апа, мо ҳам гуфтаистемш хаб кардам ту. Танак. Машрутада намешнем. Намешнем. Мози ман кра мефрӯем. Мо намешнем дига машруткада. Машрутка чандай? 8 мардак. Ӯй абрат нагашт. Ака. И 8 мард. Эка! Ака! Э, мора бифрӯй, мо мефрӯем иҷа. Мо аэропорт мо самолёт бишнем бояд бирем. Я дақиқа, я дақиқа, калитар намерасад. Тезтар кунед охи. Ай. Ё, куҷои дигар рафтесан? Эка! Картошка бирёна хӯрдагӣ мо на ҳақ бозад биромад. Бес ресомадашен ойна расида мефурен охи. Ака, бихитай. Чӣ хеле саросимаи мо? Ҳамин алақонда алақонда ҳам тормоза соди чӣ хеле тормозаи? Охай шаҳра мошин бисёрай. Мошин бисёрай. Як ҷода тормоз мекунӣ, як ҷода ҳай мекунӣ. Барои чӣ айби май? Баҳона ту наёфтен дига барои чӣ айби май? Э, якум бора ман зан ма Душанбе овардам тамошо ресторан бурдамуш. Дар ресторан мо картошка бирён хӯрда будем. О, карчикои хӯрдагӣ майдаҳанам қариб мебуромад. Майдаҳан озад буромад. Э, ҳоли мошини пули картошка карем бугу? Э, мо беақлем бо мошинитра пули картошка бирён мекунем. Девонаи? Ай. Оба чӣ кор карем? Абрат нахӯрдем. Қурт кардем картошка. Қурт кардем абрат на картошка бирёнумона. Во! Барои чӣ? 1 кило картошка 10 сомон шидай.